сафари гурӯҳи корӣ аз дашти Язгулом ки ҳанӯз 12 сола қабл яке аз мавзеъҳои ноободи Язгулом ба шумор мерафт шурӯъ гашт. Айни ҳол дар ин деҳаи Навобод бештар аз 50 хонавода зиндагӣ дорад ва ҳамаи онҳо соҳиби боғу замин ҳастанд. Яке аз мушкилоти сокинони деҳа мавҷуд набудани муассисаи таълимии таҳсилоти миёнаи умумӣ аст. Бо ташрифи навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ин мушкилот аз миён бардошта мешавад. Дар ин ҷо сохтмони бинои мактаб дар назар аст. Дар деҳаи Мотравн гурӯҳи корӣ аз беморхонаи минтақавӣ ва маркази саломатӣ дидан намуданд. Дар ин ҷо ки қаблан шароити мусоиди кор вуҷуд надошт, акнун барои ташхису табобати беморон шароити хуб фароҳам оварда шудааст. бинои беморхона навсозӣ гардида ба қадри имкон бо таҷҳизоти лозимӣ таъмин карда шудааст. дар мактаби деҳаи Мотравн мулоқоти гурӯҳи корӣ бо сокинони ҷамоати деҳот баргузор гардид ки аз ободии диёр дастовардҳои арзишманд дар тамоми деҳоти кӯҳистони Бадахшон аз ҷумла водии Язгулом дар замони соҳибистиқлолии кишвар сухан рафт. кӯҳансолон аз ташрифҳои пешвои миллат бахусус ташрифи аввалинашон ба Язгулом мавриди истифода қарор гирифтани нерӯгоҳи хурди обии Андарбак, мулоқоти самимии мардум бо роҳбарияти давлат ёдоварӣ намуданд ва зикр доштанд ки қадами роҳбарияти давлат ба водӣ файзу баракат, ободиву фаровонӣ овард. дар деҳоти водии Язгулом бунёдкориву аз навсозии зиёде рӯи кор омадааст ки симои деҳот ба кулли дигар гашт, рӯзгори мардум хеле беҳтар гардид. дар маркази ноҳия шаҳраки Рохарв гурӯҳи корӣ аввал бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашнӣ шинос гардид. дар доираи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба хотири истиқболи сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави ноҳия бунёди беш аз 50 иншооти хурду бузург бо маблағгузории давлат, шарикони рушд ва бахши хусусӣ дар назар аст. дар 2 соли баъдӣ амри президенти мамлакат оид ба таҷлили бошукӯҳи ҷашни истиқлолият дар марказ ва деҳоти ноҳия беш аз 30 иншооти таъйиноти гуногун мавриди истифода қарор дода шуданд. имрӯз дар маркази ноҳия сохтмони биноҳои маъмурӣ, комиссарияти ҳарбӣ, шуъбаи корҳои дохилии ноҳия, маркази савдо, дигар муассисаҳои хизматрасонӣ, биноҳо ва манзилҳои истиқоматӣ, таъмиру азнавсозии кӯчаву паскӯчаҳо идома дорад. дар ин кор тамоми сокинон дар баробари кормандони иdoраву муассисаҳои ноҳия фаъолона ширкат мекунанд. он чиз лоиқи гуфтор аст ки аксари иншоот ба тарҳи замонавӣ сохта мешавад ва ба симои табиати зебои марказ ва деҳоти ноҳия ҳусни тозаза мекунад. дар бунёди бинои комиссарияти ҳарбии ноҳия беш аз 90% корҳои сохтмонӣ анҷом дода шуда, бинокорон ба ободӣ гирду атроф ва сабзгардонии он машғуланд. дар ин ҷо беш аз 30 нафар коргарон машғули коранд ва аксарашон сокинони маҳаллӣ мебошанд. дар отоқҳои корӣ аллакай мебел ва таҷҳизоти техникӣ пурра ҷобаҷо карда шудааст. маблағгузории сохтмон вазорати мудофиаи ҷумҳурӣ буда, пудрачии он корхонаи воҳиди давлатии таъмиру сохтмони вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. корҳои сохтмонии васлукунӣ дар бинои сеқабатаи шуъбаи корҳои дохилии ноҳия низ бо маром ҷараён дорад. дар ин ҷо 50 нафар бинокорон ба корҳои васлгариву пардоздиҳии утоқҳои корӣ ва иншооти ёрирасон машғуланд. онҳо дар он саъю талош доранд ки тамоми корҳоро бо сифати баланд анҷом диҳанд. дар ҷараёни корҳои ободонӣ нақши бахши хусусӣ назаррас арзёбӣ карда шуда, имрӯз дар маркази ноҳия бештари иншооти хизматрасониву маишӣ бо маблағгузории бахши хусусӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. бо ибтикори яке аз соҳибкорони муваффақ Орзу Лашкаров дар маркази ноҳия биноҳи ноҳия маркази савдо бо хизматрасонӣ ба меъёрҳои ҷаҳонӣ мувофиқ сохта шуда истодааст. дар ошёнаи аввали он маводи озуқаворӣ, дуюм молҳои рӯзгор ва сеюм меҳмонхонаи дорои сатҳи баланди хизматрасонӣ ҷо дода мешавад. барои сохтмони бино зиёда аз 2 миллион сомонӣ ихтисос дода шудааст. баъди мавриди истифода қарор дода шудан дар он беш аз 30 нафар соҳиби ҷои корӣ мегарданд. майдони назди маркази савдо шомгоҳон ба ҷои беҳтарини истироҳат табдил хоҳад ёфт. дар шафати маркази савдо бозчанд иншооти 2 ва 3 ошёнаи хизматрасонӣ ба шакли муосири меъморӣ сохта мешавад. дар мулоқот бо роҳбарони идораву муассисаҳо ва фаъолони ноҳия роҳбари гурӯҳи корӣ муовини раиси вилоят Назира Амирбекзода, мудири шуъбаи рушди иҷтимоӣ ва кор бо ҷомеаи дастгоҳи раиси вилоят Нилуфар Асламшоева андешаҳои хешро оид ба ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ ба саҳми роҳбарият ва фаъолон расонда, оиди аз миён бардоштани камбудиҳое ки ҳанӯз дар ин самт ҷо доранд ибрози назар намуданд. директори институти гуманитарии академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистони ба номи академик Баҳодур Искандаров, доктори илмҳои филологӣ профессор Ҳоким Қаландариён дар назди ҳозирин оид ба рисолати пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ташкилу таҳкими давлатдории навини тоҷикон баромад намуд.